чеҳраҳои мондагор. дар бораи Эрони Шарқӣ ва Осиёи Марказиро ишғол кардани Куруш, муаррихони Юнони қадим ва сарчашмаҳои дигар маълумоти хеле ночиз ва пароканда доданд. тамоми олимоне ки дар бораи ҳахоманишҳо асар навиштанд, ин маълумотро истифода бурданд. Ҳеродот навиштааст ки баъди Лидияро ишғол кардани Куруш, дар сари роҳи ӯ бобулиҳо, бохтариҳо, сакоиҳо ва мисриҳо меистоданд. ба қавли Ктейси, дар ҷанг бо бохтариҳо Куруш гоҳе муваффақ мешуд ва гоҳе ноком. бохтариҳо танҳо баъди фаҳмидани он ки Куруш писари шоҳи Мод Астияк будааст, аз муқобилият даст кашида ба ӯ тобеъ шуданд. аз ин ахбор бармеояд ки Куруш тавонист бо роҳи гуфтушунид бохтариҳоро ба бас кардани ҷанг моил созад. Ктейси ҳамчунин дар бораи сарзамини сакоиҳо Хаумаваргаро ишғол кардани Куруш хабар додааст. ба фикри бархе аз олимон, инҳо сакоиҳое буданд ки дар он тарафи Сирдарё зиндагӣ мекарданд. муаррихи юнонӣ Плиний навиштааст ки Куруш шаҳри Каписаро вайрон кард ва ин шаҳр дар шимоли Кобул ҷойгир буд. ариан бошад, аз ҳуҷуми Куруш ба сарзамини ҳиндуҳо ёдовар шудааст. сабаби чунин ахбори кӯтоҳ додани муаррихони зикршудаи юнонӣ дар бораи ҷангҳои Куруш дар Эрони Шарқӣ ва Осиёи Марказӣ аниқ маълум нест. шояд танҳо дар бораи ин кишварҳои дурдасти шарқӣ маълумоти кофӣ надоштанд. дар робита ба ин масъала як ахбори Ҳеродот ҷолиби диққат аст. ӯ таъкид кардааст ки танҳо дар бораи ҷангҳои ба форсҳо душвориҳои зиёд оварда нақл мекунад. дар асоси ин ахбор мо метавонем хулоса барорем ки аксарияти кишварҳои Эрони Шарқӣ ва Осиёи Марказӣ беҷанг ба ҳайати давлати ҳахоманишиён дохил шуданд. эҳтимол баъди он ки нерӯмандтарин давлати ин минтақа бохтар ихтиёран ба итоати Куруш даромад, Сухт, Хоразм ва дигар кишварҳо низ ба он пайравӣ карданд. дар бораи лашкаркашиҳои Куруш ба марзҳои Осиёи Марказӣ сухан ронда, як ахбори хеле ҷолиби Ктейсиро ёдовар шудан ба маврид аст. Ктейси меорад ки ҷанговарони бохтарӣ ба муқобили Куруш азми қавии ҷангидан ва ҳифз намудани сарзамини худро доштанд. вале Куруш ба пешвои ҷанговарони бохтарӣ худро ҳамчун ҷонишин ва валиаҳди шоҳи Мод Астияк шинос намуда, онҳоро водор намуд ки мартабаи подшоҳии ӯро бишиносанд ва аз сари ҷангу хунрезиҳо бигзаранд. дар натиҷа бохтариён ба суханони ӯ эътимод баста, яроқҳояшонро фурӯ гузоштанд ва ихтиёран бо Куруш созиш бастанд. воқеан мувофиқи ахбори Ҳеродот, баъди марги подшоҳи Мод ки аксар тоҷу тахт ба писари ӯ Астияк мемонад. Астияк қариб 35 сол подшоҳӣ намуда, аз дасти набираи худаш Куруши Кабир ки фарзанди Мандана ном духтари Астияк ва Камбуҷия ном ҳокими Парсумаш буд, аз тахти шоҳӣ бенасиб мегардад. Куруши Кабир соли 550 то милод худро ба ҷои бобояш Астияк расман подшоҳи Мод эълон мекунад. ин амали Куруши Кабир аз ҷониби подшоҳони Миср, Бобул, Ошур ва Юнон чун силсилаи навбатии ба тахт нишастани яке аз намояндагони силсилаи подшоҳони Мод пазируфта мешавад. чуноне ки аз навиштаҷоти солномаи Набонид Куруш бармеояд, сипас ӯ хазинаи пурсарвати подшоҳони Модро аз пойтахти он Экбатан ба вилояти Форс интиқол дода, ҳокимони миёнаҳоли кишварҳои хурди Парсумашу Аншанро аз фаромӯшхонаи рӯзгор ба арсаи таърихи башарият ҳидоят месозад. азбаски дар он рӯзгор муносибати давлати Мод бо бохтар хеле хуб буд. дар ин бора Ктейси низ хабар додааст. аҷаб нест ки дар ибтидои кор бохтариён бо Куруши Кабир наҷангида, ӯро ҳамчун вориси шоҳи Мод шинохта бошанд. новобаста ба он ки ҷараён ва ҷузъиёти Эрони Шарқӣ
ба Осиёи марказиро гирифтани Куруш маълум нест, як чиз мусаллам аст: тамоми ин минтақа ҳанӯз дар давраи ӯ ба ҳайати империяи ҳахоманишиён дохил карда шуда буд. Дар ин бора катибаи Порсии доро дар кӯи Беҳсутун равшану возеҳ шаҳодат медиҳад. дар он дар байни кишварҳои тобеи форсҳо Марғинон, Арея, Бохтар, Хоразм, Суғд ва баъзеи дигар номбар шудаанд. Масъалаи дигари баҳснок кадом сол ба Осиёи марказӣ ҳуҷум кардани Куруш мебошад. муаррихони қадим соли дақиқи рух додани ин ҳодисаро нишон надодаанд. онҳо дар ин бора маълумоти гуногун ва бо ҳам муқобил дода се вақтро номбар карданд. баъди модро ишғол кардани Бобул, яъне байни солҳои 539-530 то милод, муҳаққиқони муосир низ ба се гурӯҳ тақсим шуда яке аз ин санаҳоро дастгирӣ мекунад. масалан, яке аз олимони маъруфи ин соҳа Дандамаев ҷонибдори санаи дуюм буда ин ҳодисаро байни солҳои 545-539 то милод медонад. мутаассифона ягон далели қотъе вуҷуд надорад то ба мо имконият диҳад ки ба яке аз санаҳои зикршуда бартарӣ диҳем. бо вуҷуди ин ба назар чунин мерасад ки ин ҳодиса бояд то ҳуҷуми Куруш ба Бобул соли 539 то милод рух дода бошад. ба ақидаи олимони муосир дар байни муаррихони юнони қадим ахбори Ҳеродот аз ҳама боэътимодтар мебошад. аз рӯи маълумоти ӯ ин ҳодиса баъди Лидияро ишғол кардани Куруш рух додааст. ба қавли Ҳеродот вақте ки Гарпак шаҳрҳои Осиёи хурдро забт мекард, Куруш тамоми кишварҳои Осиёро пайи ҳам ишғол намуда танҳо баъди ин ба Бобул ҳуҷум кард. шояд як сабаби ихтилофи назари муаррихони юнони қадим дар ин масъала аз он иборат бошад ки баъзе кишварҳои Эрони шарқӣ ба мисли Гиркания ва Порт то забти мод ва бевосита баъди ин ҳодиса ихтиёран ба Куруш тобеъ шуданд. агар баъзе мамлакатҳои дигари Осиёи марказӣ ба онҳо пайравӣ карда бошанд, аҷабе нест. яъне ин ҳодиса ҳанӯз пеш аз забти Лидия сар шуда эҳтимол якчанд марҳаларо дар бар мегирифт. аз гуфтаҳои Ҳеродот ва дигар муаррихони қадим як чиз то андозае аён мегардад: дар ин минтақа ҷангҳои калон рух надода буданд ва аз ҷониби дигар ин муаррихон дар бораи ҳодисаҳои дар ин минтақаи дурдасти шарқӣ ба вуқӯъ пайваста маълумоти дақиқ надоштанд. баъди ишғол кардани Эрони шарқӣ ва Осиёи марказӣ дар сари роҳи Куруш барои ҳукмрони ҷаҳони мутамаддини давр шудан Бобул меистод. он тараққикардатарин мамлакати минтақа, маркази маданият ва тиҷорат буд. ишғол кардани ин давлат барои порсҳо ҳам аҳамияти сиёсӣ ҳарбӣ ва ҳам иқтисодии фарҳангӣ дошт. дар арафаи ҳуҷуми Куруш вазъияти дохилии Бобул ба манфиати шоҳи он набонид набуд. тоҷирон ки дар Бобул нуфузи калон доштанд, барои ба дасти порсҳо афтидани роҳҳои савдои Осиёи хурд, рӯҳониёни мазҳаби бонуфузи худои Мардук барои таъқиб шуданашон, яҳудиёни асир ва тобеъ барои маҷбурӣ ба ин ҷо муҳоҷир гардиданашон аз набонид норозӣ буданд. Куруш аз вазъияти дохилии Бобул огоҳ буд ва кӯшиш мекард аз он барои тасарруфи ин кишвар ҳадалимкон истифода бурда иқдомҳои муайяни сиёсии дипломатиро ба кор барад. аммо вазъияти ба амал омада маънои онро надошт ки тақдири Бобул аллакай пеш аз ҳуҷуми Куруш ҳал шуда бошад. набояд фаромӯш кард ки дар ҳама гуна муноқиша нақши ҳалкунандаро иқтидори ҳарбии тарафҳои муқобил мебозад. Куруш ин ҳақиқатро хуб медонист. аз ҳамин сабаб ӯ барои ба Бобул ҳуҷум кардан хуб тайёрӣ дид. Лидия Эрони шарқӣ ва Осиёи марказиро ишғол карда ақибгоҳи худро мустаҳкам намуд ва нерӯи ин кишварҳоро барои пурқувват кардани лашкари худ истифода бурд.
چهره‌های ماندگار